ассалому алайкум бачакои азиз, подписчикои канали Саодо ТВ. Мардуме ки аз ғарибӣ тамошо кестен. Умуман хонахарои муҳтарам, ҳама каса хубен тинҷен. Ирӯз 24 август соли 2024. аз рубл 115 сомону 50 дирам. Ҳамин рӯз дӯстон як акамон ҳамин квартира роӣ кардан. хоҳиш кардан ки ҳамин квартира мақсад 250 000 арзанда ҳай мада срочно сумда кур ба ҳам хотир худша тоқа рекламаш кинен. хоҳишаи ҳамаи нафарое ки тамошо мекунанд баъдан мақсад акамон ҳам хеле хоҳиш кардан ки ҳамин навора поделитса кунанд подписчикотон, лайк шапакаш кунаву ҳамин хонаи мара ҳама каса савдо карда бутанд. ин хона просто арзони бад мондагии квартира ба хотире ки ҳамин рӯз акада сум дар кор бояд савдош кунад. касе ки гирифт успед кард оши шава. квартираи фурӯшӣ шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ дай даруни шаҳр. доми 13 этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. як хонага 44 метри квадратӣ, яъне ки як хонагара духонага кардан мешава бачако. касоне ки мегира нархи хона 239 000 сум. шумо ба 239 000 ҳамин духонагара метонем бихарем бача азиз. муомилаи хубам дора. ватсапшо 970 34 46 46. акара ҳама каса поддержка мекунем по-братски да. ҳамин наворда лайк бизанен. иншоалло ҳастаи нафаре ки ҳамин хона мекова унода хонамон мераса бача азиз. иншоалло ҳамин хона соҳибша меёва. по-братски ҳама каса акара дастгирӣ мекунем. ҳамин видеора нафаре ки хонахар ҳастанд, дӯстотон, бародаротон, акаву хоҳаротон рӯишон мекунем. ҳама каса иншоалло маъқул боша мегираша. доми 13 этажа, хона дар 6 этаж, як хонага 44 метри квадратӣ, духонага ка мешава. душанбеда ноҳияи Исмоили Сомонӣ. ина маромад занг бизанед акара ахириш 46 46 аз номи канали Саодо ТВ бо шумода арзон ҳам мекунад. успед кунен. касе ки успед кард ин хонаҳо, ин хеле хонаҳо бачаҳо случай намешавад. ҳамин хеле мо рекламаш мекунем. лайкора мезанем, дар канал подписаться мекунем. то ҳадди имкон поделитса кунем, история кунем бачаҳо. зиндаву сарбаланд.